такмили заминаҳои меъёрии ҳуқуқии фаъолияти милитсия. Ин мавзӯи семинари дастурдиҳӣ буд, ки субҳи имрӯз санаи 20 июн дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Дар он кормандони шӯъбаҳои мақомоти милитсия ва раисони шӯроҳои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятии 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд иштирок намуданд. Раиси шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия дар назди раёси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Малик Исломи Наим Мунаввар суханронӣ намуда таъкид кард, ки имрӯзҳо фаъолияти шӯроҳои ҷамъиятӣ бо сокинон хуб ба роҳ монда шудааст. дафтари солмони амният ва ҳамкории Аврупо дар Тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъияти ассоатсиясияи миллии занҳои соҳибкорони Тоҷикистон тамоми моҳҳои апрели ва майи соли 2023 дар ҳамаи 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят даври якум ва дуюми вокӯиҳо дохил гардид. дар вокӯиҳои даври аввал аъзоёни шӯрои ҷамъияти назди раёса сафар баргардида фаъолияти кории шӯроҳои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳои вилоятро мавзӯи умрӯзӣ қарор гирифт. бояд таъкид кард, ки дар таи 2 соли охир фаъолияти шӯроҳои ҷамъиятӣ назди мақомоти милитсия дар шаҳру ноҳияҳои вилоят зери назорати шӯрои вилоятӣ қарор гирифта пайваста барои беҳтар намудани фаъолияти корӣ аз имкониятҳои мавҷуда, ки аз тарафи ҳамоҳангсозии миллии раёсати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва дафтари солмони амният ва ҳамкории Аврупо рӯи кор омадааст, истифода шуда ҳисобарад. вале мутаассифона на ҳамаи шӯроҳои ҷамъияти шаҳру ноҳияҳои фаъолияти корро ба таври шоиста ороз монданд. албатта дар аксар шаҳру ноҳияҳо фаъолият тибқи талаботи низомнамо ба роҳ монда шудааст, вале камбудии норасогон низ ҳоло ҳам ислоҳи худро наёфтаанд. дар рафти семинар бештар фаъолияти аъзоёни шӯро, камбудии соҳа ва инчунин ҳамкории милитсия бо сокинон мавриди баррасӣ қарор гирифт. иттилоъ дода шуд, ки шӯрои ҷамъиятӣ оид ба ислоҳоти милитсия аз соли 2013 инҷониб фаъолият мекунад. он дар ҳамаи шаҳру навоҳии вилояти Суғд намояндагии худро дорад. мақсад аз ташкили чорабиниҳо ва амалӣ намудани машварату мулоқотҳо бошад. ин пеш аз ҳама таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ҳалли саривақтии мушкилоти сокинон, ҳамкорӣ бо мақомоти милитсия ва кӯмак ба кори онҳо маҳсуб мешавад. баробарии шӯрои ҷамъиятӣ ноисбетамин тавсияи дода мешавад, ки минбаъд дар масъалаи гузарондани маҷлисҳои семоҳа ва омода намудани гузоришҳо оид ба фаъолияти корӣ амалӣ ҷиддӣ диҳад. дар ноҳияи ҷавонҳо нисбат ба солҳои пешин ҳамкорӣ бо милитсия пурзӯр карда шудааст, вале дар дигар самтҳо ҳоло ҳам камбудиҳои зиёд ба назар мерасад. масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ аз қабили ҳуҷҷатҳои шахсии аъзоёни шӯро, нақши корӣ барои соли 2023 иҷроиши он ва ахборот оид ба фаъолияти шӯро мукаммал нест. таҳлили шӯрои ҷамъиятӣ шаҳри Бӯстон нишон дод, ки ҳуҷҷатгузорӣ аз ҳар ҷиҳат ба талабот ҷавобгӯ мебошад. отоқи корӣ бо тамоми таҷҳизотҳо дар дохили бинои шӯъбаи корҳои дохилӣ ҷудо гардидааст, вале нақши кории нимсола ва пешниҳоди ахборот оид ба фаъолияти семоҳа дида мешавад. иттилоъ дода шуд, ки шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ баҳри таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми минтақаи ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуда имрӯз фаъолияти худро идома дода истодааст. дар семинар масъалаҳои асосӣ оиди минбаъд ривоҷу равнақ додани шӯроҳои ҷамъиятӣ ва иштирок дар тартиботи ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳо, ҳамкории шӯрои ҷамъиятӣ бовосита бо аҳли ҷомеа, бо шаҳрвандон, инчунин ҷалби намояндагони мақомотҳои иҷроии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар рафти иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрои масъалаҳои семинари имрӯза хеле хуб баргузор карда шуд ва дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд шӯроҳо нисбат ба солҳои гузашта хеле ҳам фаъолияти худро пурзур карданд ва инчунин боварӣ дорем, ки дар ин самт фаъолият боз ҳам пурзуртар карда мешавад, чунки ҳамкории шӯрои ҷамъиятии вилоятӣ бо шаҳру ноҳияҳо ва риёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии дар вилояти Суғд масъулини шаҳру ноҳияҳои шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо хеле зид шуда истодааст.
семинари дастурдиҳии шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия дар шаҳри хуҷанд беш аз 3 соат идома кард. дар он баробари баррасии камбудиву пешравиҳо инчунин вазифаҳо дар фаъолияти минбаъдаи раисони шӯроҳои ҷамъиятӣ дода шуд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотии Хабар.